салом азизон, шаҳлои гулхоҷа ҳастам дар рӯбарӯи шумо ва имрӯз ҷумъа аст, охири ҳафтаи корӣ ва ман ҳамаи шуморо бо сархати хабарҳои муҳими имрӯз ошно мекунам. дар ҷустуҷӯи адолат буд, аммо ба бало гирифтор шуд. Нисбати ҷавоне ки аз латту кӯби милисаҳои хатлон шикоят дошт, парванда боз карданд. маркази гармидиҳӣ бар ивази конҳои бештар. чин аз тоҷикистон боз кон мехоҳад. оё 2 кони тилло камӣ кардааст? фошкориҳои Дистернет, ин сомонаи расмӣ ё ки сомонаи русии илмӣ мақомдорони баландпояи тоҷикро ба асардуздӣ муттаҳам кард, аммо мақомоти Тоҷикистон дар робита ба ин иддао посухи худро доранд. мо ҳам мушкилот доштем. Президенти Арманистон дар эътирозҳои густурдаи ин кишвар дасти хориҷиёнро намебинад. худкушии наврасони тоҷик ба нишони эътироз. оё волидайн аз ҳад зиёд сахтгиранд ва ён ки ин таъсири асри технология аст? Welcome to Tajikistan. ширкатҳои мобилии Тоҷикистон барои ҷалби сайёҳони бештар даст ба кор шуданд. моро баъд аз 2.5 соати дигар дар озоди видео YouTube мунтазир бошед.